Assalomu alaykum aziz salomat xonava sabah bاشین. در وقت استر پریفکا میکردن که آدم استر باشه میدونن پریفکا اومده دستیم میکردن بعد وقتی که همین چیزا ندار اومده خبر آورن که تیار شدن از پریفکا تا میکنن نیم میطلع بعد تریزه میگرفتن بچه ها البته دخترای تریزه نمیپرن که بچه ها میگرفتن تریزه بعد اونا رو قپیده میوردن پریفکاشو میکردن اما در اون سیم میسته پریفکا رو میکردن یک پریفکا دیگه مثلا که قبرغم کرده بودن یه هفته در خونه کسالش خور افتادگی بودم قبرغم تو زمین خیلی هم میتیه یه خیلی شمال بخوام در میکنه осеб укола нодурист кардан чихе кардан як сӯзандору қади чанд каса укол мезадан ку даётан астен бози наразиштагия баъд як бор дига гуфтам миран дар бораи прививка ана бо як бор дига ҳамсимҳоном қади хе маслиҳат кардем кинои зита гита баромадагӣ буд ку нав баъд гуфтем ки қонун хеле буд ку шиор ҳама барои як кас барои ҳама ба ҳама каса ба як фикр омадем ки як рӯз дарс мепартоем дарсрезӣ мекунем як дарс мемонем намехонем меёрем пионерро вай мекунам ку медарорам бе очеред орзу кардем ба орзумон нарасидем баъд саф кашидем рафтем и очерета мебинида пеш кинотеатри ҳамун шаҳри ваҳдат кинотеатр я намуд одамае ки мега ки осмон одам рехтагия мо гуфтем ки намеша гаштем омадем хоному якта ба хоному рафтем на дарс хондему на кино шуд ана баъд падару модарда хабар расонданд якум бор аними аввалу охир бигем падару модари мара хабар доданд ки амхел духтартон кино рафта лекин танҳо нарафта бо ҳамсин лекин баъд вай карданд бахшиданд моро ки майла падару модаротона ани падару модар ба фикр хабар накарданд ё ки чӣ хеле ки ё хабар накарданд ҳамин ҷоё нестанд лекин чӣ хеле ки баъд охир бахшиданд ки ха ино ҳамаша як ҷоя рафтагиян як кас рафтагӣ барои ҳамаша як ҷоя ки рафтагиян як бор ҳамин ки хеле чӣ мегӯянд танбеҳ доданд моро падару модарро хабар доданд падару модар мактаб хабар накарданд ба ёдам аст падару модарро мактаб хабар накарданд нома нависиданд коғазча нависиданд ки кӯдакотон қади гузаронед соати тарбиявӣ гузаронед бозам мактаб моро танбеҳ карданд ки агар равен баъд танбеҳ сахт мешавад як дарс партофтани дидед чӣ сахт буд вақти СССР буда ганда сахт буд аморо танбеҳ доданд падару модар хабар доданд огоҳӣ карданд ки фарзандотон дуюм бора равад танбеҳ сахт мешавад мо ҳам дарс як бор ёдам аст ки барои кинои зита гита мода буд чихе буд ки ҳама мехостанд ки раванд кино бо мо гуфтем пионерем мо мерем мода беочерата пули арзон қати медорем на беочерат шидему на пули арзон қати даромадем баръакс танбеҳ гирифтем огоҳӣ гирифтам падару модарамон ина корҳои вақти чӣ мегӯянд СССР дар ёди одам мемонад синфи ё 7 будем ё 8 будем он вақта соли 1986 буд 87 саидбек тоиров агар мара дидеса боша дар комментарий навис дар ёдат аста рафта будем ҳама каса ҳам синфи азиз муҳтарам тоири саидбек ҳайдарович дар ёдат аста як ҳама каса ҷамъ шудем кинои чӣ зита гита агар дар ёдат боша кадом сол навис дар комментарий бахш синфи 6 будем 7 будем ё 8 будем синфҳои поёнӣ набудем дар ёдам аста кинои зита гита ҳамсинфҳои ма тамошо кардем саври гул тамошо кардеси навис синфи чанд будем рафта будем кинои зита гита ҳама каса рафта будем саври гул саидбек мара мебинанд дар ютуб нависем ки синфи чандими дуд рафтагӣ будем ҳамҷо баъд омадем танбеҳ гирифтем огоҳ гирифтем ана меша кани навистем чӣ карданд ан вақта падару модарамон дар ёдам аст ки мактаб файрон накарда буданд лекин дар ёдам аст ки танбеҳ дода буданд огоҳӣ дода буданд лекин дар ёди ино набошад дар ёди ман ҳаста шояд ино фаромӯш карда бошанд шояд дар ёдшон набошад чизе дар ёдшон боша нависен дар комментарий хоб илтимос ҳамсинфони азизу муҳтарам касе ки маро мебинад миннатдорам аз шумо